Тида кинаха ки галрези тида чӣ хели кино маъқула? Ма да ҳами кинои амрикоӣ маъқула. Американский. Нем ранги Терминатор, инами карате, инам холи Рембо. Некам як ним соатан ё. Ним соат дам мегири да ҳами. Тида чӣ кино маъқула? Ма да ҳами кино туркӣ ростига маъқул нест. Чуба? Охи тамошош мекунӣ, якум қисмашда мебравдам, дуюмашда мебинӣ боз зинда. Рост, рост, рост. Ҳамин йигита ки мебанданд, дар дари хона маҳкам мекунанд, дар пеш бомба мемонанд, берун мераванд, бузург меша, бо пага нигоҳ мекунӣ, рӯз ҷали хоб кашида, бо бозӣ кеста. Ина домулозиё, домулозиё. Нигоҳ мекунӣ, руша алиш кардан. Не, хиша ки барои чӣ медонам, барои чӣ алиш кардага? Ана актёр пул қиматтар гуфтагия, ва актёр режиссёр ду маротаба актёра киштагия, бо актёр дигара мегирам, бозӣ кардан мегирам. Не, нахо. Хеле каган. Э кинои туркия мо бо чӣ хел кино маъқулайта? Ма да индийский. А, Шанкар не марда зиндае. Фагарите. Ҷава. Дар ганда маъқула. Мада кинои индийский, кинои туркӣ, кинои гуфтаги худ маъқул нест. Ин кинои индийский 3 соат, кинои туркӣ 3 миллион та чӣ дорад? Дро серия дорад. Мада умар маъқул, кинои там гуфтаги маъқул нест. 1.5 соат, 3 соат, ужа ҳодиса. Туда чӣ маъқула? Мада чӣ маъқула? Мада кинои тоҷикӣ маъқула, тоҷикӣ. Чӣ ба? Охи кинои тоҷикӣ ку? Медонӣ барои чӣ маъқула? Охи сар нашида сразу тамом мешавад. Ай ҳама дастурш медонӣ чи аст? Охир надорад.